Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи нокаутиҷӣ қарор доред. Дар навори имрӯза мо дар бораи маросими рӯбарӯи ҷанговари тоҷик Шараф бо тахаллуси Шерхан Давлатмуродов ва ҷавоби Фаридун Одилов ба Александр Шлеменко гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шуда чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Чемпиони вазни миёнаи Игл FC Фаридун Одилов дар мусоҳиба бо журналисти Игл FC ба мухлисони худ хабар дод ки ҷанг миёни ӯ ва ҷанговари рус Александр Шлеменко баргузор мегардад. Дар ин бора саҳифаи расмии Игл FC чунин хабар дод: "Ман дар бораи Александр Шлеменко шунавидагӣ ҳастам. Бо ӯ набарди хуб мешавад, аммо аллакай рӯзи ҷанги навбатӣ ман аниқ шидагиай. Рақибам ҳастай ва ман намехоҳам нисбати рақиб нописандӣ кунам. Албатта ғолиб мешавам ва ман мехоҳам бо шторм кунҷи яктагона тақсим кунам. Дар Тоҷикистон Шлеменкоро медонанд. Хуб мешавад агар мо ҷанги хуберо баргузор кунем. Ҷанг бар зидди Александр танҳо ба хотири ҳурмати якдигар ва бе трештоку суханҳои дағалона." Албатта худи ман шахсан ба суханҳои терминатор розӣ ҳастам. Шумо чӣ фикр доред? Оё Фаридун метавонад Александра шикаст дода ё не? Ҷавобтонро ҳатман дар комментария нависед. Мегзарем ба хабари дигар. имрӯз дар шаҳри Москва маросими рӯбарӯи иштирокчиёни турнири навбатии Беллатор 269 баргузор гардид ва дар ин маросим Шараф Давлатмуродов бо рақиби худ ё ин ки дӯсти худ Анатолий Токов рӯбарӯ вохӯрданд. Марҳамат, маросими рӯбарӯро тамошо кунед. хотиррасон мекунам ки турнири Беллатор 268 дар шаҳри Москва рӯзи 23 октябр баргузор мегардад ва мо дар бораи ин турнир ва Шараф дар видеои пештара ба шумо метавонем видеоро аз ссилкаи дар описания буда тамошо кунед. Хуб дӯстон, инҳо буданд наворҳо аз ҷараёни маросими рӯбарӯи Шараф Давлатмуродов бо Анатолий Токов. ба шабакаи мо обуна шудану зангулачаро шатақади задана фаромӯш накунед. Раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардед. То видеоролики навбатӣ, хайр.